ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо аз телевизиони Тоҷикистон бо хабарҳои дохил ва хориҷи кишвар манзури шумо мегардонем. дар оғози барнома таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳо. таҳти раёсати раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ҷаласаи навбатии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. дар рӯзаи созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе вохӯрии донишҷӯён бо намояндагони фаъоли созмони ҳамкории Шанхай гузаронида шуд. ҷабҳаи бузурги созандагӣ имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе ба назар мерасад. вусъати тадбирҳои ободонию созандагӣ дар пойтахт. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Аҳтам Раҷабалӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе бо сабаби расидан ба синни ниҳоии дар вазифаи судя будан озод карда шавад. Ҷаъфарзода Латофат Каландар аз вазифаи раиси суди ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 апрели соли 2021. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судяи суди иқтисодии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод намудани Қурбоншозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбоншозода Нозигул Мастоншо аз вазифаи судяи суди иқтисодии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо сабаби расидан ба синни ниҳоии дар вазифаи судя будан озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 16 апрели соли 2021. صبح امروز تحت ریاست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی اموملی جلسه نوبتی شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید. گزارش سمندر اسکندرزاده. در جلسه اعضای شورای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در مجموع 17 مسئله از جمله قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان اوید با وارد نمودن تغییر و الوه ها به قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره سودهای جمهوری تاجیکستان، قانونهای مکمل جمهوری تاجیکستان، درباره مقامات عدلیه جمهوری تاجیکستان و درباره اکادمیای ملی علمهای تاجیکستان. 7 قانون جمهوری تاجیکستان در خصوص وارد نمودن تغییر و الوه ها به قانونهای عمل کننده، لایحه‌های قرارهای مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به تغییر دادن سرحد ناحیه‌های شاه منصور، فردوسی، سینا و اسماعیل سامانی شهر دوشنبه، عوض نمودن نام بعضی واحدهای مأموری و حدودی و محل‌های اهالی‌نشین ناحیه‌های ولایت خطلون و ناحیه تاجیک‌آباد از وظیفه судяи суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон бозхонд намудани абдуллозода лутфулло иззатулло инчунин дигар масъалаҳои ташкилиро мавриди баррасӣ қарор доданд. аз рӯи натиҷаи баррасии масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи шӯро қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. бо ҳамин ҷаласаи шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба кори худ хотима бахшид. امروز در شهر دوشنبه تحت ریاست رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی اموملی اجلاسی ششم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم برگزار گردید. خبرنگاران ما در این خصوص گزارش آماده نمودند. با ریایه دستور مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در آغاز اجلاسیه اعضای مجلس ملی قرارهای دخلدار را عاید به تصدیق ترتیب کار انتخاب کاتبات و روزنامه اجلاسیه عبارت از 16 مسئله قبول نمودند. ضمن محاکمه مسئله های روزنامه اجلاسیه ششم مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیسان کمیته های مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان عاید به تامین اساس های کنستیتوسیونی حقوق و آزادی های انسان شهر و قانونیت دلشاد رحمان عاید به مسئله های اگراری شغل اهالی و اکولوژیا قربان حکیمزاده عاید به مسئله های اجتماعی حفظ صحتی علم معارف فرهنگ و سیاست جوانان و زنان محمد شاه گلزاده و عاید به هماهنگسازی فعالیت مجلس ملی با مجلس نمایندگان حاکمیت اجرایی اتحادیه های جمعیتی واسطه های اخباری عامه و رابطه های بین پارلمانتی فرهاد رحیمی معروضه کرده خلاصه های کمیته های صحوی را نسبت به قانون
қонунҳои баррасишаванда пешниҳод карданд. аз ҷумла аз ҷониби аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қонунҳои мукаммали ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи академияи миллии илмҳои тоҷикистон мавриди муҳокимаи ҳаматарафа қарор дода шуда ҷонибдорӣ гардиданд. дар ҷараёни иҷлосияи шашуми маҷлиси миллӣ бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаи қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба тағйир додани сарҳади ноҳияҳои шоҳмансур, фирдавсӣ, сино ва исмоили сомонии шаҳри Душанбе, инчунин дар бораи иваз намудани номи баъзе воҳидҳои маъмурию ҳудудӣ ва маҳалҳои аҳолинишини ноҳияҳои вилояти Хатлон ва ноҳияи Тоҷикобод ҳамаҷониба бар ва қабул карда шуданд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар робита ба масъалаи татбиқи нақшаи генералӣ тағйир додани ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҳисоби заминҳои ноҳияи Рудакӣ таваҷҷӯҳи раисони суди олӣ, суди олии иқтисодӣ ва прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистонро ба ҳолатҳои зиёди бе ҳуҷҷати тасдиқкунанда ба маҳалҳои аҳолинишин табдил ёфтани заминҳои таъйиноти кишоварзӣ дар ин ҳудуд, инчунин дар амалияи судӣ эътироф намудани ҳуқуқи соҳибмулкии шахсоне ки сохтумони худсарона анҷом додаанд ҷалб карданд. ҳамзамон доир ба пешгирӣ ва бартараф сохтани ҳолатҳое ки ба татбиқи нақшаҳои генералии маҳалҳо ва истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ монеа мешаванд, ба масъулон дастуру супоришҳои дахлдор дода шуданд. дар асоси пешниҳоди Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллозода Лутфулло Иззатулло бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан аз вазифаи судяи суди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бозхон карда шуд. бо ҳамин иҷлосияи шашуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум ба кори худ анҷом бахшид. имрӯз раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода дар кори иҷлосияи пленарии 52-юми ассамблеяи байнипарлумонии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки ба таври видеоконференсия доир гардид, иштирок ва мулоҳизаронӣ намуд. дар кори ҷаласаи пленарӣ танзими қонунгузории равандҳои муҳоҷират дар давраи бемории COVID-19, нақши парлумонҳои кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил дар бораи намунаи кодекси муҳоҷират барои кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, қонуни намунавӣ дар бораи таъмини ҳуқуқи кӯдакон ба ҳифзи саломатӣ дар давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, қонуни намунавӣ дар бораи риёрии психиатрӣ ва кафолати ҳуқуқҳои шаҳрвандон ҳангоми пешниҳоди он, қонуни намунавӣ дар бораи дастурҳои клиникии расонидани ёрии тиббӣ дар давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, тавсияҳо дар бораи дастрасӣ ба иттилоот дар бораи вазъи ҳуқуқии шаҳрвандон, қонуни намунавӣ дар бораи лоиҳаҳои сармоягузории минтақавӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. идомаи ахбор. имрӯз дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маросими рӯнамои китоби дуюми Душанбе қалби Тоҷикистон доир гардид. китоб ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ бахшида шуда фарогири дастовардҳои шаҳрдории пойтахт дар солҳои соҳибистиқлолӣ мебошад. тафсилоти бештар дар гузориши Манучери Сулаймон ва Маҳмадсаиди Камол. китоб бозгӯи иқдомоти созандаву бунёдкоронаи шаҳрдори имрӯза буда, ифодагари хидматҳои бесобиқаву арзандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад ки хонандаро бо бурду бохт ва дастовардҳои наҷибу созанда дар зарфи 2 соли охир ошно месозад ки дар он шахсиятҳои баруманду маъруф афкору андешаҳои худро бо меҳру муҳаббати беандоза нисбат ба ин падидаҳои ҷадиди пойтахт ба вуқӯъ пайваста ба қалам доданд. чорабинии мазкур бо ибтикори Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон сурат гирифта, дар он намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, олимону сиёсатмадорони маъруфи кишвар, фаъолони пойтахт оид ба паҳлӯҳои алоҳидаи он изҳори ақида намуданд. тавре таъкид гардид, Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрест дар оғӯши доманакӯҳои сабзу хуррам ва паҳнои водии рудхонаҳои хурӯшон, дар муҳити барои зиндагӣ хеле созгору писандида ки ба василаи роҳҳои мошингар, оҳан ва ҳавоӣ тамоми гӯшаву канори мамлакатро ба
ба ҳам мепайвандад. Дар китоб ҷараёни бунёд ва ифтитоҳи як силсилаи иншооти ҳаётан муҳими шаҳри Душанбе ва лаҳзаҳо аз рӯйдодҳои навидҳои фараҳбахши пойтахт бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯи чоп омада бо аксҳои зебои ранга оро дода шуданд. Пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе дар китоб ҳамчун маркази бузурги маънавиёт, илму маърифат ва хизматрасонӣ, дорои шароити хуби инфрасохторӣ, биноҳои маъмуриву истиқоматии баландошиёнаи бо санъати баланди меъморӣ бунёд гардида, макони ободониву сабзкорӣ, тозагиву зебоӣ ва одоби баланди муошират қаламдод гардидааст. муаллифи китоб собиқадори пойтахт Мирзо Амин Мирсаидзода буда дар таҳияи он академикҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Абдуҷаббор Раҳмонзода, Фарҳод Раҳимӣ, номзади илмҳои таърих Муини Мавсума саҳм гузоштанд. рӯнамои китоби мазкур дар остонаи таҷлили рӯзи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе сурат гирифта, он тӯҳфаи арзандааст ба сокинону меҳмонони пойтахти мамлакат. Манучери Сулаймон, Маҳмадсаиди Камол, Ахбор. имрӯз таҳти раёсати ҷониби Тоҷикистон шӯрои ҳамоҳангсозии сарнаркалогони кишварҳои аъзои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ тариқи видеоконференсия баргузор гардид. дар ҳафтаи ҷаласа мавзӯъҳо вобаста ба истеъмоли ғайритиббии маводи нашъадор дар кишварҳои аъзои созмон, тамоюли рушди вазъи нашъамандӣ, мушкилоти пешгирӣ ва табобати беморони нашъаманд, инчунин истеъмол намудани навъи моддаҳои рӯҳтаъсир, ҳамоҳангсозии ҳамкории мутақобила ва ташкил намудани ҳамкорӣ бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ вобаста ба назорати маводи нашъадор ва ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ вобаста ба назорати маводи нашъадор ва ҳамкорӣ бо раёсати Созмони Милали Муттаҳид оид ба маводи нашъадор ва ҷинояткорӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. давоми солҳои охир ҳамкориҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соҳаи тандурустӣ равнақ ёфтааст. дар ҳамин замина имрӯз дар шаҳри Душанбе мулоқоти мақомоти назорати давлатии тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соҳаи фарматсевтика баргузор гардид. дар замони истиқлоли давлатӣ ҷиҳати рушди соҳаи фарматсевтика бехатар ва бо сифати баланд таъмин намудани маводи доруворӣ ки аз гулу гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон истеҳсол мешавад, тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. пеш аз ҳама дар ин давра бо дастгирӣ бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат коргоҳу корхонаҳои нави дорусозӣ ба фаъолият шурӯъ намуданд ки то воридоти маводи доруворӣ аз хориҷи мамлакат коҳиш дода шавад. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои муҳим ва ҳамкориҳои судманди Ҷумҳурии Тоҷикистон бо кишварҳои дуру наздик, имрӯз якчанд намуди маводи дорувории истеҳсоли Тоҷикистон ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва зиёд намудани истеҳсоли маводи доруворӣ аз гулу гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муассир андешида мешавад. дар доираи ҳамкориҳои судман бо шарикони тиҷоратӣ бо сиёсати созандаи сарони давлатҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон мулоқоти роҳбарияти хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Султонбек Муродзода бо директори агентии рушди фарматсевтии вазорати тандурустии Ҷумҳурии Ӯзбекистон Сардор Кариев ва намояндаи ширкатҳои фарматсевтӣ ҳарду давлат баргузор гардид. дар вохӯри роҳҳои густариши муносибатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон дар соҳаи фарматсевтика мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. давоми солҳои охир ҳамкориҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар соҳаи тандурустӣ равнақ ёфтааст. баргузории ҳамин гуна тадбирҳо имкон медиҳад ки робитаҳои мавҷуда боз ҳам тақвият ёбанд. Аҳлиддин Нурулло Баҳодури Қурбон барои барномаи Ахбор. дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия анҷумани 12-уми онкологҳо ва рентгенологҳои давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Евроазия баргузор гардид. намояндагони 148 маркази илмии саратоншиносии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Евроазия дар анҷумани мазкур иштирок намуданд. гузориши Маҳмадали Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад.
дар шаҳри Москваи Федератсияи Россия мутахассисони варзидаи ҷаҳон дар соҳаи саратоншиносӣ дар доираи баргузории анҷумани 12-уми онколого ва рентгенологҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Авроосиё ба номи трапезников ба ҳам омаданд. Дар маросими ифтитоҳи анҷумани мазкур намояндагони ҳукумати Федератсияи Россия ва коршиносони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Авроосиё ширкат намуданд. Дар платформаи бонуфузи анҷуман ки дар он зиёда 6000 нафар мутахассисон аз 21 давлати ҷаҳон ширкат варзиданд, масъалаҳои мубрами ташхис ва табобати бемориҳои онкологӣ муҳокима гардид. Дар давоми 39 ҷаласаи илмӣ беш аз 500 маъруза шунида шуд ки аз он онкологияи кӯдакон ва ёрии паллиативӣ то технологияи ҳастаӣ ва иттилоотӣ дар соҳаи тиб иборат аст. Бо мусоидати ассотсиатсияи директорони марказҳо ва институтҳои онколога ва рентгенологҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва Авроосиё дар шакли онлайн байни олимони ҷавон озмун гузаронида шуд. Раиси ҳакамони озмун олими ҷавон, директори маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳусейнзода Зафар Ҳабибулло интихоб гардид. Дар озмун 18 олими ҷавон аз марказҳои гуногуни илмии давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок карданд. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин озмун ду корманди хурди илмии маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагӣ намуданд. аз рӯи натиҷаҳои озмун олимони ҷавони тоҷик Нилуфари Муҳаммадӣ ва Илҳомиддин Ниёз бори нахуст ҷойҳои сеюм ва чоримро ишғол карданд. соли 2021 аз таъсис ёфтани созмони ҳамкории Шанхай 20 сол пур мегардад ва 20-умин солгарди таъсисёбии ин созмони бонуфуз дар соли раёсатии ҷумҳурии Тоҷикистон рост омад. дар доираи чорабиниҳои сатҳи баланди 20-солагии созмони ҳамкории Шанхай дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ламаносов даҳрӯзаи созмони ҳамкории Шанхай эълон карда шудааст. Зулфия Раимзода маълумоти бештар медиҳад. тоҷикистон омодагиро ҷиҳати пазируфтани раёсат дар созмони ҳамкории Шанхай дар солҳои 2020-2021 оғоз намуда тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд ки дар давраи раёсатии худ дар созмони ҳамкории Шанхай ҳамкории байнидавлатӣ дар доираи созмон ба марҳилаи наву босифат ворид гардида чорабиниҳои нақшавии ин созмон аз ҷумла ҷаласаи ҷашнии созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанбе дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор карда шавад. дар робита ба нақша чорабиниҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли раёсатӣ дар назар дошта шудааст, дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ламаносов даҳрӯзаи созмони ҳамкории Шанхай эълон карда шуд. дар доираи ин даҳрӯза имрӯз дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ламаносов вохӯрии собиқ дабири кулли созмони ҳамкории Шанхай доктори илмҳои сиёсӣ Рашид Олимов бо донишҷӯён ва омӯзгорони ин муассисаи олӣ доир гардид. зимни вохӯрӣ изҳор карда шуд ки созмони ҳамкории Шанхай ки то 15 июни соли 2001 бо номи панҷгонаи Шанхай ёд мешуд, ҳамчун ташкилоти бонуфузи минтақавӣ дар заминаи таҳкиму эътимоди боварӣ ва коҳиши нерӯҳои низомӣ дар манотиқи сарҳадии ҷумҳурии мардумии Чин, Федератсияи Россия, Тоҷикистон, Қазоқистон ва Қирғизистон арзи ҳастӣ карда минбаъд фарогири масъалаҳои умдаву ҷиддитари ҳаёти рӯзмарраи аҳолии ин давлатҳо гардид. иброз гардид ки ҳадафҳои асосии созмони ҳамкории Шанхай ин таҳкими боварии мутақобилан судманд ва ҳамсоягии неки кишварҳои аъзо, мусоидат ба ҳамкории самарабахш дар соҳаҳои сиёсӣ, тиҷоратӣ, иқтисодӣ, илмӣ, техникӣ ва фарҳангӣ, инчунин дар соҳаи маориф, энергетика, нақлиёт, туризм ва ҳифзи муҳити зист мебошад. айни замон созмон аз 8 давлати аъзо ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Ҳиндустон, Қазоқистон, Қирғизистон, Узбекистон, ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии исломии Покистон, Федератсияи Россия ва 4 давлати нозиру 6 давлати шарикони мусоҳибавӣ иборат аст. вобаста ба ташаббус ва мавқеи ҷумҳурии Тоҷикистон бо итминони комил зикр карда шуд ки Тоҷикистон яке аз таъсисдиҳандагони созмони ҳамкории Шанхай буда дар ташаккули чунин як созмони мӯътабари байналмилалӣ нақши калидӣ дорад ва он яке аз омилҳои асосии таҳкиму тақвияти эътибори ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. даҳрӯзаи мазкур унвони таҳкими дӯстӣ ва ҳамсоягии нек байни кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар шароити кунунии таҳдиду хатарҳоро гирифта аз 17 то 27 апрел дар филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ламаносов идома меёбад ва он ҷиҳати тақвият бахшидани ҳамкорӣ ва робитаҳо, инчунин омӯзиши равандҳои ҳамгироӣ миёни кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай заминаи воқеӣ мегузорад. чунин вохӯриҳо умедворам ки таъсири неки худро дар роҳи тайёр намудани мутахассисони варзида саҳми назар аст мегузоранд ва ин вохӯриҳо силсилаи вохӯриҳо аз 17 то 27 апрели соли 2021 доир мегардад.
дар доираи 10 рӯзаи эълоншуда ҳамчунин вохӯрию суҳбатҳои сафирони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай бо ҳайати омӯзгорону донишҷӯёни филиали донишгоҳи давлатии Москва ба номи Ломоносов дар назар аст. Зульфия Раҳимзода, Баҳодури Истам, Убайдуллои Сайвалӣ, Ахбор. ҳайати ассотсиатсияи сармоягузорон ва соҳибкорони шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия ба Тоҷикистон ташриф оварданд. Дар доираи ин сафар Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои дахлдор бо ҷалби намояндагони бахши хусусии Тоҷикистону Россия вохӯрӣ доир намуд. ҳайати меҳмонон вобаста ба фазои соҳибкориву сармоягузорӣ, имкониятҳои сармоягузорӣ дар соҳаи сайёҳӣ, саноат, кишоварзӣ ва дигар соҳаҳо маълумот дарёфт намуда барои амалӣ намудан ва тавсия бахшидани коршарикӣ бо ҳамтоёни тоҷикистонӣ аз ҷумла таъсиси корхонаҳои муштарак ва содироти молу маҳсулот ба кишвари сеюм изҳори ҳавасмандӣ зоҳир карданд. идомаи барномаи ахбор. шоҳасари мондагор китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров ба дасти сокинони ноҳияи Сангвор расид. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи Сангвор. ба ҳар оилаи ноҳияи Сангвор дастрас шудани китоби тоҷикони алома Бобоҷон Ғафуров имкон медиҳад, ки онҳо ин асари бунёдиро мутолиа намуда аз таърихи гузаштаи пурифтихори миллати тамаддунсози тоҷик бохабар шаванд. асари мондагори тоҷикони Бобоҷон Ғафуров дар шароити ниҳоят мураккаби вазъи сиёсии замони асри 20 бо далили исботи ҳақиқати таърихии ҳастии миллати кӯҳантамаддун навишта шуда аҳамияти калони маънавӣ дорад. дар воқеъ китоби тоҷикон ифшогари аслу вуҷуди миллати тоҷикро собит намуда. ин асар аҳамияти калони таърихию маънавӣ дошта насли имрӯзаро ба гузаштаи пурифтихори миллати тоҷик ошно сохта дар қалби ҳар фарди худогоҳу худшинос ҳуввияти миллиро бедор месозад. бояд зикр намуд, ки 26 декабри соли 2019 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти аҳамияти бузурги таърихию маънавӣ доштани шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикон супориш доданд, ки ин асари безавод аз ҳисоби фонди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чоп карда то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ аз номи роҳбари давлат ба ҳар як оилаи кишвар тӯҳфа карда шавад. хушбахтона имрӯз китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аз нав чоп карда шуда ба ҳар оилаи тоҷик марҳила ба марҳила дастрас гардида истодааст. чопи нави китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров аз нусхаҳои то ба имрӯз ба таб расида ба куллӣ фарқ дошта сифати коғази чоп ва ҳарфи он бо назардошти тамоми синну соли шаҳрвандон интишор гардидааст. ҳарфи матни китоб дар шакли калон навишта шудааст, ки хурдсолон, насли наврас ва шахсони калонсол низ метавонанд ин китоби аҳамияти бузурги маънавию таърихӣ доштаро бемушкилӣ мутолиа намоянд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасон оғоз гардид. ин тадбири фарҳангӣ як моҳ идома ёфта дар доираи он озмунҳои гуногуни маърифатӣ гузаронида мешаванд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон оғоз гардид. дар маркази ноҳия намояндагони мақомоти иҷроия, шӯъбаи маориф ва кормандони китобхонаи марказонидашудаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ истиқбол карданд. ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон бо дастури ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Вазорати фарҳанг ҳамасола роҳандозӣ карда шуда ҳадаф аз он ҷалби бештари кӯдакону наврасон ба мутолиаи китоб ва дар замири онҳо маъво гузоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва ватандӯстӣ арзёбӣ мешавад. ҳадаф аз баргузории фестивали мазкур ҷалб намудани хонандагон ба китобу китобхонӣ, бедор намудани шавқу рағбати хонандагон ба фестивал ва дигар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, алалхусус озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ мебошад. дар чорабинии фарҳангӣ ҳамзамон намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ширкат доштанд, ки маҳфили китобдӯстони наврасро ҳузури онҳо шавқовару рангинтар гардонид. тавре зикр гардид, китоб сарчашмаи дониш буда дунёи маънавии инсонро рангину мунаввар мегардонад. аз ин рӯ таъкид гардид, ки кӯдакону наврасон ва насли ҷавон бояд дӯстдори каломи бадӣ бошанд ва бештари вақти худро дар китобхонаҳо гузаронида донишашонро пайваста такмил бахшанд. тоҷикистон дар марҳилаи рушди устувор қарор дошта танҳо фарзандони донишманду соҳиб маърифат метавонанд, ки кишвари моро бо ҷаҳониён муаррифӣ кунанд. дар ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон, ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ баргузор гардид, адабиёти тозанашр тарғибу ташвиқ карда шуда робитаи шоирону нависандагон, махсусан адибони дӯстдоштаи бачагон ба ин маҳфили фарҳангӣ шукӯҳи дигар бахшид. тибқи нақшаи таъсиснамудаи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, чорабинии фарҳангӣ то 15 апрел идома хоҳад ёфт. ғолибон бо
тӯҳфаҳои таъсис намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ва китобхонаи марказии ноҳия сарфароз гардонида шуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон расонидани кӯмак ба оилаҳои камбизоат, ятимону бепарасторон ва шахсони эҳтиёҷманд аз ҷониби соҳибкорон ва ашхоси саховатпеша ба ҳукми анъана даромадааст. ин навбат низ дар пайравӣ аз иқдомҳои инсондӯстонаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат аз ҷониби соҳибкорон ба оилаҳои ниёзманди шаҳри Душанбе кӯмак расонда шуд. гузориши хабарнигорони мо. моҳи шарифи рамазон моҳи эҳсону накӯкорӣ ва хайроту садақот мебошад. яъне шахсоне ки имкони молиявӣ мусоид доранд метавонанд ба хотири соҳиби савоб гардидан алалхусус дар моҳи рамазон ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоату ниёзманд дасти хайру саховат дароз кунанд. таъкид доштанд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми шодбошӣ ба муносибати фарурасии моҳи шарифи Рамазон бо нишони ҳамраҳӣ амиқ аз ин ҳидоятҳои хайрхоҳонаи сарвари давлат ва мутобиқи дастуру пешниҳодоти раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бобати дастгирии табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ соҳибкор роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов ба муносибати фарурасии моҳи шарифи Рамазон ба зиёда аз 1000 нафар кормандони соҳаҳои маорифу тандурустии шаҳри Душанбе ва сокинони ноҳияи Шоҳмансур маводи ғизоӣ кӯмак намуд. аз ин кӯмакҳо ки аз орду шакар, равғану биринҷ ва макарону ширинӣ иборат буд, аз ҷумла 145 нафар кормандони муассисаи давлатии махсус гардонидашудаи нақлиёти раёсати тандурустии шаҳри Душанбе, 122 нафар омӯзгорону кормандони хоҷагидории муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумӣ мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе, зиёда аз 40 нафар омӯзгорону кормандони муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосии мактаби интернати рақами 3 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе, зиёда аз 50 нафар омӯзгорони муассисаи давлатии таҳсилоти миёнаи умумии асосии мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи шаҳри Душанбе, 65 нафар омӯзгорону кормандони хонаи кӯдакони рақами 1 барои кӯдакони ятиму бепарастори шаҳри Душанбе ва ҳамзамон омӯзгорону кормандони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ва 39 ноҳияи Шоҳмансур баҳраманд гаштанд ва арзи сипосу миннатдории хешро барои дастгирию таваҷҷӯҳ ба кору фаъолияти онҳо ба роҳбарияти олии давлату ҳукумат шаҳри Душанбе ва соҳибкор баён доштанд. ман аз номи омӯзгорони мактаби интернати рақами 1 барои дастгирии ҳамаҷонибаи пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарпарастамон Маҳмудҷон Муродов миннатдории хешро баён намуда ва ваъда медиҳем ки барои фарзандони ин ватан мисли падар модар хизматҳои худро дариғ намедорем. соҳибкор Маҳмудҷон Муродов зимни супоридани кӯмакҳои мазкур ба кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ аз онҳо нафарони содиқу самимӣ ба касбу кори интихобидаашон ном бурд. мо ҳаракат мекунем ки хизматрасони худамонро бо бисёртар зиёдтар ба мардум халқ расонем. соҳибкор мутобиқи дархости ҳайати омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ноҳияи Шоҳмансур бобати бо манзили истиқоматӣ таъмин кардани як нафар омӯзгори муассиса Раима Хушқадамова ки дар ҷараёни вохӯрии вакил бо сокинон қабл аз баргузории иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давати шашум сурат гирифта буд, изҳори омодагӣ кард ва тибқи нақша ин омӯзгор ки таҷрибаи зиёди кор дар соҳаро дошта бо ягона фарзандаш дар хонаи иҷора ба сар мебарад, аз биноҳои навсохти кӯчаи Садриддин Айнӣ ки дар арафаи анҷомёбӣ қарор доранд соҳиби манзили истиқоматӣ хоҳад шуд. соҳибкор изҳор дошт ки аз ҳар қатор манзилҳои бунёдшаванда дар ин кӯча инчунин ба дигар омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ҳам манзилҳои истиқоматӣ ҳадя менамояд. дар ҳошияи тадбирҳои эҳсонкорона ва ҳамчун нишони пайравӣ аз сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлату ҳукумат аз ҷониби соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Маҳмудҷон Муродов дар моҳи шарифи Рамазон ҳамчунин ба сокинони маҳаллаҳои Камоли Хуҷандӣ ва Восифии ноҳияи Шоҳмансур, инчунин ба сокинони маҳаллаи Ҳабиб Баҳрории ноҳияи Исмоили Сомонӣ маводи ниёзи аввалия кӯмак карда шуд. мавриди зикр аст ки мутобиқи арзу дархости сокинони маҳаллаи Камоли Хуҷандӣ ноҳияи Шоҳмансур бобати беҳтаргардонии вазъи бо об таъмин намудани онҳо аз тарафи соҳибкор тадбири муассир рӯйдаст гирифта шуда 2 зарфи калони ҳар кадом бо иқтидори захираи 25 тонна оби нӯшокӣ харидорӣ ва насб шудааст ки ояндаи наздик мушкилоти дастрасии сокинонро бо оби ошомиданӣ пурра ҳаллу фасл менамояд. албатта ин қабил иқдомҳои эҳсонкорона қобили пайравӣ ва намунаи ибрат ба дигар соҳибкорону афроди тавонманд буда ҳар кадоми онҳо метавонанд бо анҷоми ин қабил амалҳои ҷавонмардона дар татбиқи босифати сиёсати иҷтимоии роҳбарияти олии мамлакат ва ҳам дар беҳбуди ёфтани сатҳи зиндагии ҳамватанон ҳиссаи назаррас гузоранд.
идомаи ахбор. ҳолати ногувору таъмирталаби роҳҳои мошингарди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ташвиши сокинону ронандагонро зиёд намудааст. тибқи иттилоъ давоми 12 солаи охир роҳҳои мошингард дар ноҳия умуман таъмир нашудаанд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ аз масофаи умумии роҳҳои мошингард 182,1 километраш аҳамияти маҳаллӣ дошта ва 45,5 километраш роҳҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ мебошад. тибқи маълумот ва рафти наворбардориву суҳбат бо ронандагону сокинони маҳаллӣ маълум гардид ки давоми 12 солаи охир роҳҳои мошингарди ҳудуди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ягон маротиба таъмири асосӣ нагардидааст. ин аст ки қисмати беши роҳҳо дар ҳолати харобу ногувор қарор дошта боиси нигаронии сокинон хусусан ронандагон мебошад. хеле ҳолати роҳро шумо хутунам деси як чанд сол шид мо дар ҳамин мусофиркашӣ машғулем. ина ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ даем чӣ мекунем ҳамин ноҳия ба ҷамоати дустира одам мусофир мекашем. ҳуҷҷатҳомон ҳамаш қоидави налог натунам аз месупорем 480 сомон шидаги имсол. ҳамин раҳҳоро хеле хутун деси нохе дар каном чӣ қарор дора. як таъмир мекунанд ҳам баъзе мазид чӣ мекунанд ҳеҷ дол чӣ намерава. мақсад ки ҳамира таъмир кунанд ҳама да хуб мешава охе. як ҳамин ҷои чиқириша вай мекунанд қаи мерезанд тамом. хами асфалт ина бо санга мерезанд. бахшида ба ҷашни бошукӯҳи 30-солагии истиқлоли давлатӣ баробари бунёду навсозии бинову иншооти гуногун ҳамзамон пулу роҳҳои мошингарди маҳаллӣ низ таъмиру таҷдид гардида истодаанд. масалан дар ҷамоати дурдасти ба номи Утақара Назарфи ноҳияи Қубодиён бо саҳми сокинони маҳаллӣ дар 3 марҳила роҳҳои асосии ҳудуди ҷамоат бо истифода аз асфалти гарм ва техникаҳои соҳа ба пуррагӣ аз навсозӣ гардид ки амалигардии ин иқдом аз дуруст ба роҳ мондани ҳамкориҳои мақомоти маҳаллӣ бо аҳли ҷомеа мебошад. ҳамин тартиби кор дар аксар маҳаллаҳои аҳолинишини кишвар ба мушоҳида мерасад, вале ҳолати ҳузнангези роҳҳои мошингарди ҳам сатҳи маҳаллӣ ва ҳам сатҳи ҷумҳуриявӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳар нафарро бар он водор менамояд ки гӯё дар ин ноҳия раванди корҳои созандагӣ чандон мувофиқи мақсад ҷараён надорад. ҳолати таъмирталаб будани роҳҳои мошингарди ин ноҳия борҳо тавассути воситаҳои ахбори омма инъикос гардидааст, вале масъалаи зайл ҳамоно ҳалталаб боқӣ мемонад. мувофиқи иттилоъ соли 2020 барои таъмиру нигаҳдории роҳҳои мошингард аз ҳисоби вазорати нақлиёт 192,214 сомонӣ ва аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ 5000 сомонӣ ҷудо гардидааст. имсол бошад дар 3 моҳаи аввал аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ 46780 сомонӣ ва аз ҷониби вазорати нақлиёт 27773 сомонӣ ҷудо гардидааст ва мутахассисон ба таъмири ҷории роҳҳо машғул ҳастанд. вале дар суҳбат ронандагон иброз доштанд ки бинобар сабаби солҳои зиёд навсозӣ нагардидани роҳҳо чунин тарзи таъмири ҷорӣ дар фурсати кӯтоҳ боз ба ҳолати пешина табдил меёбад. вазъияти роҳҳои Абдураҳмони Ҷомӣ таъмирталабанд аксарият ҷош. мақсад соҳибои нақлиёт ва зарарашон мерасонанд. раҳе ки шумо қарор доред деҳаи ҷамоати калянина деҳаи социализм пешниҳод мекунем таъмир кунад қалан як ҳадди имкон. тавре мушоҳида мегардад баробари вазъи ташвишовари роҳҳо ҳолати истгоҳҳо низ чандон хушоянд нест. мавриди зикр аст ки дар дигар шаҳру навоҳӣ дар доираи татбиқи солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ соҳибкорони маҳаллӣ истгоҳҳоро ба таври замонавӣ таъмиру таҷдид карда бо ин васила ҳиссаи муносиби худро дар ободонии маҳалли зисти хеш мегузоранд. вале ҳолати хароби истгоҳҳо дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ нишон медиҳад ки замони атрофи онҳо ҳамчун мағоза ва дигар иншооти ёрирасон истифода мегардиду акнун чанд соли охир аз назарҳо дур мондааст. дар ин баробар дар шафати роҳҳои мошингард ҳар гуна ифлосиву ҷамъ шудани партовҳо ҳолати ҷойдоштаро боз ҳам харобтар месозад. албатта ба гуфтаи мутахассисон барои навсозии роҳҳо маблағҳои зиёд лозим меояд, вале барои тозагии истгоҳу канори роҳҳо чӣ? таҷрибаи дигар шаҳру навоҳӣ нишон медиҳад ки дар ин кор танҳо таваҷҷӯҳи масъулину масъулияти шаҳрвандии сокинон метавонад роҳи ҳалли масъала бошад. таварали соҳибназар Парвизи Сафар, Искандари Саид аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ барои барномаи ахбор.
ҷабҳаи бузурги созандагӣ имрӯзҳо дар шаҳри Душанбе ба назар мерасад. вусъати тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳри Душанбе нишони он аст, ки масъулин дар самти ба як шаҳри тозаву озода ва пешрафта табдил додани пойтахти мамлакат тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. гузориши ҳамкорони мо. дар муддати на чандон тӯлонӣ тақвият ёфтани корҳои ободонию созандагӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон аз самараи сулҳу ваҳдат ва истиқлоли давлатӣ дониста мешавад. таҳриррезии нақшаҳои генералии шаҳру маркази ноҳияҳо аз экспертизаи давлатӣ гузаронидани ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозӣ, додани иҷозатнома барои амалӣ намудани фаъолияти лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ, таъмини назорати давлатии сифати корҳои сохтмонӣ ва ба меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ будани онҳо маҳз аз ҷониби ниҳоди дахлдор Кумитаи меъморӣ ва сохтмон ба анҷом расонида мешавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имзолаи хеш ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди сохтмончиёни мамлакат вазифаҳои мушаххас гузоштанд. вобаста ба ин ҳамаи сохтмончиёни мамлакат барои баланд бардоштани сифати сохтмон ва саривақт супордани иншоотҳои ба нақша гирифташуда ҳамаи чораҳои заруриро андеша истоданд. иҷрои супоришҳо аз паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ дар самти корҳои шаҳрсозӣ ва Кумитаи меъморӣ ва сохтмон ин риояи ҳатмии қоидаву меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон, истифодаи васеи суннату унсурҳои меъмории миллӣ ва сифати масолиҳи сохтмон буд. дар ин самт кадом корҳо ба итмом расиданд? вобаста ба супоришҳои сардори давлат лоиҳаи кории мактаб интернат барои ятимони кул таҳия гардида пешниҳод карда шуд. тибқи қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон муаззаф гардидааст, ки то 1 ноябри соли равон стратегияи миллии рушди соҳаи сохтмонро таҳия ва ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намояд. гузарониндани чорабиниҳои мақсаднок аз ҷониби масъулин барои рафъи мушкилиҳо ва муайянсозии дурнамои кор басо муҳим мебошад. омода кардани кадрҳои сатҳи баланди соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар дохил ва хориҷи кишвар имкон медиҳад, ки сатҳи касбият дар самти меъморӣ боло бурда шавад ва дар ин замина норасоии мутахассисони ҳирфаӣ аз байн равад ва таваҷҷӯҳ ба меъморони хориҷ кам гардад. Фирдавси Ҳайдаралӣ, мақсади мақсад, Ахбор. дар ноҳияи айнӣ ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд, таъмиру таҷдид ва навсозии 499 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда. то имрӯз корҳои сохтмонӣ дар 410 иншоот аз ҷумла 14 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 2 муассисаи томактабӣ ба анҷом расидааст. гузориши Садриддини Сироҷиддин. таҳриррезии нақшаи мукаммали созандагиву бунёдкорӣ дар ҳамаи бахшҳои иқтисодию иҷтимоӣ, ҳамкории зидчи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо соҳибкорон ва ҳавасмандии ҳамаҷонибаи сокинон дар бунёд, таъмиру таҷдид ва навсозии иншооти гуногун боиси ба маротиб беҳтар шудани шароити зиндагӣ на танҳо дар маркази ноҳияи айнӣ, инчунин дар рушди инфраструктураи деҳот низ замина гузошт. бо назардошти афзоиш ёфтани шумораи хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия, бино ва синфхонаҳои иловагӣ сохта шуда истодааст. мисоли рӯшани ин бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ идома доштани корҳои сохтмонии бинои иловагии таълимӣ дар деҳаи Хайробод мебошад. чиқали ки шумо дида истодед, имрӯз сохтмони бинои муассисаи таълимӣ бо муваффақият идома дорад. бино аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Зинҳор бек Исрофилов сохта шуда истодааст. ҷои нишаст барои хонандагони мо камбудӣ буд. ана имрӯз мо бо бори том гуфта метавонем, ки дар соли нави таҳсили оянда ин камбудиҳо пурра бартараф карда мешаванд. бинои мазкур то моҳи сентябри соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. ҷолибият дар он аст, ки бо дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкор иншоотро пурра бо масолиҳи сохтмонии ватанӣ ва деворҳои онро аз санг бунёд намудааст. маврид ба тазаккур аст, ки бо супориши бевоситаи президенти мамлакат дар деҳаи Анзоб, яке аз дурдасттарин деҳа дар ноҳияи айнӣ, сохтмони мактаб интернати бо ҳашамат дар марҳилаи анҷомёбист. муассисӣ бунёд шуда истода барои 400 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. дар баробари бунёди мактаб интернат
синфхонаҳои муассисаи мавҷуда аз таъмири пурра бароварда шуд. гуфтан ҷоиз аст ки дар чанд деҳаи дигар бо назардошти шумораи хонандагон бино ва синфхонаҳои нави таълимӣ сохта шудааст ва дар онҳо аллакай хонандагон ба тадрис машғул ҳастанд. дастоварди дигари чашмрас дар ноҳия ин аст ки аз ин пас ин ҳам бо шарофати истиқлоли давлатӣ ба хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия либоси ягонаи мактабӣ аз дохил таъмин карда мешавад. зеро бо ташаббуси мақомоти маҳаллӣ ва дастгирии корхонаи фаръии шахтаи фониягноб як коргоҳи дӯзандагии замонавӣ бунёд карда шуд ки дар он занону бонувони маҳаллӣ ба духтани сару либос аз ҷумла либосҳои мактабӣ машғул ҳастанд. хушбахт аз он ҳастем ки бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин коргоҳи дӯзандагӣ кушода шуд ва мо 20 нафар занону духтарони шаҳраки зарафшонду ба ҷои кори доимӣ таъмин шудем. қариб 8 моҳ мешавад ки мо дар ин коргоҳ кор карда маоши хуб мегирем. дар ҳамин замина албатта сатҳи зиндагии мо хубтар шуд. имрӯз шукронаи он мекунем ки зиндагии хуб дорем ва дар назди хонаамон ба ҷои кори доимӣ таъмин ҳастем. дар ҳамин ҷо ошхона низ бунёд карда шудааст ва коргарон дар як вақт ройгон бо хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. дар қисми дигари ҳамин бино толори тамрин ташкил карда шудааст ва дар маҷмӯъ кормандони шахтаи фониягноб имкон доранд аз он васеъ истифода баранд. оянда бо васеъ намудани доираи фаъолияти коргоҳи дӯзандагӣ ва ба роҳ мондани ду басти корӣ ҳам ҳаҷми истеҳсолот зиёд ва ҳам боз 20 ҷойи корӣ ташкил мегардад. пешрафти соҳаи саноатро дар ноҳия ташкил гардидани ду корхонаи паррандапарварӣ бозгӯ мекунад. дар самти ободии кӯчаву маҳаллаҳо ва ташкили шароити мусоид барои фароғати сокинон бо суръат ҷараён доштани корҳои сохтмонӣ дар майдони нишон ва парчами давлатӣ ва шинонидани гулу дарахтони ороишӣ дар ҳудуди ноҳия равшан месозад. ташкили марказҳои савдои хизматрасонӣ дар ҳар деҳа ва маҳалла омили дигари шарафёб гардидани сокинон ба шароити арзандаи зиндагист. бо назардошти он ки роҳи душанбе чаноқ ноҳияи айниро убур мекунад, соҳибкорон бунёди ошхона, меҳмонхона ва мағозаҳои фурӯши маҳсулотро дар канори роҳ айни муддао ҳисобидаанд. чунин марказҳои савдою хизматрасонӣ замонавӣ ва ба стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ бунёд шуда истодаанд. раванди созандагиву бунёдкорӣ дар ноҳия ҳамоно идома дорад ва то 30-солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон айнӣ ба яке аз ноҳияҳои рушд карда табдил хоҳад ёфт. طبق نقش چاره‌بینی مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد ولایت سوخت جهت استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برای بهتر نمودن سطح و صفت خدمترسانی طبی در جماعت شهرک مهنت‌آباد بیمارخانه منطقوی به استفاده داده شد. ادامه موضوع در گزارش مضبوط بابازاده. در دوره آمادگی‌ها جهت استقبال سزاوار جشن مکرم و فرخنده ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان امروز در جماعت شهری مهنت‌آباد ناحیه ظفرآباد باز یک بیمارخانه تازه بنیاد منطقوی مورد استفاده قرار گرفت. بنای داوشانه زیبای برهوا از بخش‌های قبول، بچگانه، امراض درونی و تولدگاه برای 5 خط عبارت و دارای همه شرایط‌های طبابت میباشد. امروز به مناسبت افتتاح بیمارخانه منطقوی همایش پرچگاه ساکنان جماعت شهرک، نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه، جماعت‌های شهرک و دهات و مهمانان از ولایت سوخت و نواحی گرد و اطراف دایر گردید. تاکید گردید که این عمل نیک سازنده تحت سروری طبیب شناخته و غمخوار جماعت شهرک مهنت‌آباد مرحوم موسی قیوموف راه اندازی و امروز انجام یافت. از این رو به خاطر رسیدن به قدر زحمت‌های خسته‌ناپذیر پزشک بیمارخانه منطقوی به نام موسی قیوموف نامگذاری کرده شد. مورد ذکر است که به بیماران کارافتادگان رایگان خدمت طبی رسانده می شود. داروواره‌های دیگر مواد برای حفظ صحتی ساکنان ضروری را مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه تامین می‌گرداند. پس از مورد استفاده قرار گرفتن بیمارخانه منطقوی زیاد از 20 نفر ساکنان جماعت شهرک با کار دائمی و معاش خود تامین گردیدند. با دستور هدایت‌های محترم جناب عالی پیشوای ملت امام علی رحمان که همه روزه در برآمدهای خود تاکید می‌نمایند که سالم گردانی مردم یعنی صحت سلامتی مردم این آینده دولت است و با همین نظر ما اهل جماعت شهرک مهنت‌آباد تسلیم گرفتیم که بیمارخانه‌ای که چندین وقتا از کار بیرون مانده بود با دستگیری خود مردم و شخصان سخاوتمند و اینچنین صاحبکاران تعمیر نمودیم. در جوامع خاطرمان جهت دستگیری مالیوی، رساندن خدمت بین‌نقصان و رایگان
دستگیری ساختمانچیان و طبیبان و سری وقت مورد بهره برداری قرار گرفتن بیمارخانه منطقوی در جماعت شهرک مهنت‌آباد و گروه کلان صاحبکاران سخاوت پیشه، اشخاص خیر و احسانکار و ساکنان فعال محله‌ها، افتخارنامه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه، تشکیلات ابتدایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه ظفرآباد، جماعت شهرک مهنت‌آباد و تحفه‌های خاطرمان سرفراز گردانده شدند. مزبوط بابازاده از ناحیه ظفرآباد برای برنامه اخبار. идомаи барнома. Хоҷагидорони ноҳияи Хӯросон дар самти истифодаи самараноки замин таҷрибаи пешқадам дошта кишти баҳории картошкаро идома медиҳанд. Саҳмдорони хоҷагӣ пеш аз кишти картошка заминро хуб омода намуда бо нуриҳои минералӣ ва органикӣ таъмин карданд. Дар байни қаторҳои дарахтон дар боғҳо низ картошка кишт карда шудааст. Гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Хӯросон кишти баҳории зироатҳои кишоварзӣ бо маром идома дорад. Саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ 11384 гектар заминҳои таъиноти кишоварзиро бо самар истифода карда байни қатори тогзору боғҳои ҷавон низ ба хотири истеҳсоли барзиёди нони дуюм картошка кишт намуданд. мувофиқи дурнамо имсол бояд хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Хӯросон дар майдони 260 гектар кишти барвақтии картошка мегузарониданд. бо истифода аз тамоми имконият ба кишоварзон муяссар гардид ки аз нақша 71 гектар зиёдтар кишти ин нони дуюмро ба роҳ монанд. дар ҳама шаклҳои кишоварзӣ вобаста ба дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ва зарурати истеҳсолию талаботи бозор саҳмдорони деҳот ҳар рӯзу соатро ғанимат дониста ба кишт, парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти гуногун талош менамоянд. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи биби Узбакбе баробари бунёду нигоҳубини боғҳои содиротӣ аз ҷумлаи олую себ дар байни қатори 100 гектар тогзори ҷавон картошка кишт намуданд ки мувофиқи пешгӯии мутахассисон охирҳои моҳи май ҳосилашро ҷамъоварӣ менамоянд. дар байни қаторҳои ангур мо дар майдони 100 гектар кишти барвақтии картошка гузарондем ки дар охирҳои моҳи май инро ҷамъоварӣ карда барои амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузоштани ният дорем. дар охирҳои моҳи май ба ҷамъоварӣ шурӯъ мекунем. моҳи май агар картошкаро мо гирем заминро коркар карда ба кишти тарбуз, харбуза, каду кишт карданем. аз ҳар қитъа замин самараноку оқилона истифода бурда хоҷагидорон аввалан эҳтиёҷоти оилаи худро бо ин нави маҳсулот таъмин карда барои зимистон низ захира карда метавонанд. баъдан фаровонии бозору талаботи харидорро низ қонеъ мегардонанд. майдони заминҳои корами обие ки ба саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии оилавӣ ва инфиродию шарикӣ барои истеҳсоли маводи ғизоӣ вобаста гардидааст 7153 гектар ва дар маҷмӯъ масоҳати боғҳои интенсивию анъанавӣ дар ноҳия 2693 гектарро дар бар мегирад. дар минтақаи мо 650 гектар боғҳо ҳастанд ки аз боғҳои интенсивӣ ҳосили хуб ба даст меорем ки дар 1 гектар то 2500 бех ниҳол ҷойгир шудааст. соли сеюмда кӯшиш карданда то 30 тонн гектар ҳосил доштан мумкин аст. бо истифода аз шароити иқлим ва захираи обу замин хоҷагидорони ноҳия кӯшиш менамоянд ки аз кишти асосию такрории зироатҳои кишоварзӣ самараи зиёди иқтисодӣ ба даст оварда бо афзун намудани истеҳсоли меваю сабзавот ва дигар маҳсулоти ниёзи аввал барои расидан ба яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурӣ таъмини амнияти ғизоӣ қадамҳои устувор гузоранд. дар ноҳияи Муминобод кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳия дар масоҳати 5 гектар боғи хуш бунёд намуданд. мувофиқи нақша дар ҳудуди вилояти Хатлон бояд дар масоҳати қариб 40 гектар чунин боғҳо бунёд карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Муминобод дар мавзеи заркамари ҷамоати деҳоти кулчашмаи ноҳия оид ба зиёд кардани майдони хушбоғ дар тамоми минтақаҳои аз лиҳози иқлим мусоиди ҷумҳурӣ ба бунёди боғи хуш шурӯъ намуданд. ният дорем ки дар ҳамин 5 гектар сангов замине ки буд бекорхобида ҳамина ба боғ ба хушбоғ мубаддал кунем. зиёдаи 4000 бех ниҳоли хуш шинонда мешавад. кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия то ин давра дар мавзеи 40 духтарон низ дар масоҳати 10 гектар боғи хуш ва олучаи кӯҳӣ бунёд намуданд. тибқи
طبق نقشه چرابینی агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди вилояти Хатлон бояд майдони чунин боғҳо зиёд карда шавад. хоҷагии ҷангали вилоят ваъдадор шуда буд ки дар майдони 40 гектар бунёд барқароркунии хушро гузаронданд. То имрӯз дар майдони 37 гектар кишти хуш гузаронда шуд. мана чӣ хеле ки дидоисез имрӯз боз дар майдони 5 гектар гузаронда мешавад. ин марҳилаи охир нест. мо ният дорем ки дар дигар ноҳияҳои Кӯҳистон ин иқдомро идома дода нисбати нақша 2 баробар мисол хурдшунонда зиёд кунем. дар мавзеи заркамари ҷамоати деҳоти кулчашмаи ноҳияи Моминобод кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия дар якҷоягӣ бо мутахассисони хоҷагиҳои ҷангали ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб, фаъолҷавонон ва сокинони деҳот бо ашари дастаҷамона боғи мазкурро бунёд намуданд. дар атрофи боғ айни замон 300 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабз шинонида шудааст ва баробари бо симтур маҳкам кардани атрофи боғ масъулини хоҷагии ҷангали ноҳияи Моминобод иқдом гирифтанд ки дар ин мавзе боз 500 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинонанд. бо мақсади омӯзиши тарзи парвариши хуш ва зиёд кардани майдони он дар мавзеи бунёди боғи нав семинар машварати вилоятӣ бо иштироки намояндагони агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар ин тадбир ба ҳозирин оид ба тарзи шинондани ниҳоли хуш, аҳамияти хуш дар хоҷагии халқ ва парвариши он, ташкили ниҳолхонаҳои хурд барои парвариш ва омода кардани ниҳол маълумот дода, зикр шуд ки аллакай дар назди якчанд муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал чунин ниҳолхонаҳо таъсис дода шудааст. иқдом гирифтем ки дар хudi ниҳолхонаи хоҷагии ҷангали ноҳия ниҳолое ки дар ҳамин мавзеъу дар ҳамин минтақаи мо лозиманд худмон аллакай қаламча кардесем ва шуморошона зиёд кардесем ба хотири оне ки дар оянда аз дигар ҷо харидорӣ накунем, аз худи ҳудуди хоҷагӣ дар мавзеъи дар кори боғҳои нав бунёд кунем. дар ноҳияи Моминобод ва умуман ноҳияҳои Кӯҳистони минтақаи Кӯлоб вилояти Хатлон васеъ кардани майдони хуш ва оличаи кӯҳӣ муфид арзёбӣ карда шуд. зеро оянда аз ин ҳисоб ҷойҳои нави корӣ ташкил ва дар ҷамъоварии ҳосили он даҳҳо нафар сокинон ба кор ҷалб шуда бастубанд ва содироти ин номгӯи меваҳо бошад ба даромади иқтисодии соҳа мусоидат хоҳад кард. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.